хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 24 феврал дар Паём ТВ. давоми соли 2022 ба вилояти Суғд 31439 адад мошин ба маблағи 125.1 миллион доллари амрикоӣ ворид шудааст, ки ин шумора назар ба ҳамин давраи соли гузашта 11300 адад ва ба маблағи 49 миллион доллар зиёд мебошад. Соли гузашта 20128 мошин ба маблағи 76 миллион доллари амрикоӣ ворид шуда буд. дар ин бора Анвар Оқилов, муовини якуми сардори раёсати минтақавии гумрукӣ дар вилояти Суғд иттилоъ дод. ӯ гуфт, ки ин миқдор мошин ба вилояти Суғд асосан аз давлатҳои Аврупо, Чин, Гурҷистон, Русия, Корея ва Узбекистон ворид шудаанд ва соли барориши аксари онҳо пас аз соли 2005 мебошад. бояд гуфт, ки дар асоси қарори ҳукумати Тоҷикистон шурӯъ аз соли 2018 воридоти мошинҳои истеҳсолашон то соли 2005 ба қаламравии кишвар манъ шудааст. дар сурати кӯшиши воридкунии чунин навъи мошинҳо, мақомоти гумрук онро манъ мекунад ва амборҳои махсус нигаҳ медорад. дар ҳолати зарурӣ ва бо иҷозаи худи соҳиби мошинҳо он бо содирот ё худ реэкспорт карда мешавад. болоравии нархи пиёз дар бозорҳо масъулини соҳаи кишоварзиро водор намудааст, ки майдони киштии нави зироатро бештар кунанд. Абдулазиз Маҳмудзода, муовини сардори раёсати кишоварзии Суғд, дурнамои кишти пиёзро шарҳ дода гуфт, соли ҷорӣ майдони киштии нав зироат дар шимоли Тоҷикистон наздик ба 1000 гектар бештар ба нақша гирифта шудааст. дар идораи кишоварзии Суғд гуфтанд, ки чанд омил боиси болоравии нархи маҳсулот дар бозорҳо гардидааст. яке аз ин омилҳо зиёд шудани талаботи бозорҳои кишвар ба маҳсули дастранҷи кишоварзони суғдӣ будааст, ки соли қаблӣ 10 тонн пиёз аз Суғд ба шаҳри Душанбе ва навоҳии Хатлон интиқол шудааст. ба гуфти Маҳмудзода, даҳи сеюми моҳи апрел пиёзи нав аз ҷануби кишвар ворид хоҳад шуд. дар ҳоли воридшавии бори бештар ба бозорҳо, нархи маҳсулот ба таври табиӣ поин меравад. аммо худи деҳқонон мегӯянд, соли гузашта нархи ҳама намуди нуриҳои минералӣ дар нуқтаҳои фурӯш дар вилояти Суғд беш аз 55% боло рафт ва яке аз сабабҳои асосии гарону қиматшавии пиёз ҳамин аст. кишти пиёз умдатан дар шаҳру навоҳии Истаравшан, Деваштич, Зафаробод ва ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд ба роҳ монда мешаванд. сеяки майдони кишт пиёзи барвақтӣ ҳисоб шуда асосан барои содирот пешбинӣ мешавад. бино ба гуфти масъулин, зимнан дар амборҳои хоҷагиҳои кишоварзии Суғд беш аз 15 000 тонн захираи пиёз мавҷуд аст ва ин миқдор мол то замони ворид шудани ҳосили нав талаботи харидорони пиёз дар бозорҳои ҳудуди ин вилоятро бароварда хоҳад намуд. вазорати молияи Тоҷикистон зиёновартарин корхонаҳои кишварро номбар кард. гуфта мешавад, ки омор дар байни корхонаҳои бузурги давлатӣ тартиб дода шудааст. дар ҷои аввал ширкати барқи тоҷик қарор гирифт. қарзи умумии холдингии энержӣ бо назардошти қарзҳои барои татбиқи лоиҳаҳои барқ ҷалб шуда аз 32 миллиард сомонӣ ҳудуди 3 миллиард доллар гузаштааст. дар ҷои дуввум, Тоҷик Эйр қарор дорад, ки аз моҳи сентябри соли 2020 ба далели мушкилоти фаннӣ ва молии парвозҳои мунтазам анҷом намедиҳад. таҳлилгарон қарзи онро 40 миллион доллар арзёбӣ кардаанд. дар ҳамин ҳол тақрибан нисфи қарзи Тоҷик Эйр аз ширкати ҳавоии Литва Skyroad Leasing будааст, ки барои истифодаи 2 ҳавопаймо қарздор шудааст. корхонаи дигари зиёновар ҷамъияти саҳмии кушодаи алюминсохтмон аст, ки саҳмияҳои пурраи он ба ширкати алюминии тоҷик тааллуқ дорад. нигаронкунанда ин аст, ки аллакай ҷамъияти саҳмии кушодаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун ҳам ба зиёновартарин корхонаҳо ворид шудааст. илова мекунем, ки қарзи кредиторонаи ҳамаи корхонаву ташкилотҳои Тоҷикистон дар аввали нимаи дуввуми соли 2022 каме бештар аз 53.5 миллиард сомонӣ ҳудуди 5 миллиарду 200 миллион доллар буд. нархи арз. поинравии қурби пули сомонии тоҷикӣ дар баробари доллари амрикоӣ ва евро идома дорад. тибқи қурби расмии Бонки Миллии Тоҷикистон аз 1 феврал то имрӯз 24 феврал нархи сомонӣ дар баробари доллари амрикоӣ 5.4% поин рафт. агар дар аввали моҳ $100 баробари
1030 сомонӣ буд, ҳоло $100 то 1088 сомонӣ шудааст. ҳамчунин дар ин давра пули миллӣ дар баробари евро ба таври қобили мулоҳиза 3.2% қурби худро аз даст дод. агар дар аввали моҳ 100 евро баробари 1118 сомонӣ буд, ҳоло 100 евро баробари 1154 сомонӣ шудааст. ба иттилои Бонки Миллии Тоҷикистон, аз аввали моҳи ҷорӣ қурби расмии сомонӣ нисбат ба рубли русӣ бетағйир боқӣ монда, 100 рубли русӣ 14 сомониву 50 дирҳамро ташкил медиҳад. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1830.27 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон $82.71 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Grad оли Нью Йорк $75.61 муомила шуд.